салом алейкум дӯстони азиз, созаи нағзани саломатиё хубай духтарако элон аксияи калон гузаштаистай дар анами паплинои турецки тоза марҳамат касе ки материали турки кофтаиста буд паплини турецки як нуқтаи савдора ма шумода тавсия метим ҳам хушрӯи паплиношон ҳам арзонай бозори корвон тарафи тилобозор байни 8-ум 9-ум дарвоза мешава нолливой қатор аз 8-ум дарвоза ям метавонед ворид гардед аз 9-умам ами байни 8-ум 9-ум даяй нолливой қатор духтарако нигоҳ кунед инам инҷа чӣ намуд паплини туркия ки мебинед духтаро бесанго ҳамаш 140 сомон шид нархи як либосш и хеле нархи ягон ҷуда нест духтаро бовар кунед ҳамаш бо беҳтарин брендоян ира бинед охи чихе паплинакои хушрӯи гилошон дам гап нест туркиёра шушта мепӯшед иҷада ҳам баркалон астай ҳам бармайда астай хулас ҳама моделш як либос 140 сомон шидагиай бовар кунед и хеле нарх ягон ҷода пайдо карда наметавонед рақамошон ҳаст дар рӯи экран барои маълумоти бештар чонда муроҷиат кунед духтаро нигоҳ кунед охира чихе фасонан гилошон ина барои модарото нами вариантҳои беҳтаринай бисёр мада менависанд барои модаро ягон хел паплин модар интихоб кунед духтаро ира бинед ҳам гилошон хушрӯи модарода ҳам сифаташ беҳтаринай ки бадан роҳат мекуна мана шушта мепӯшанд ира бинед охи чихе гилакошон фасонакан 140 сомон духтаро дер накунед инами кадом меша ки мегирен 140 сомони аксияи идона рафтестай 140 сомони ино баъзеош 250 сомон буд ҳозир бошад 140 сомон ина касое ки тигра нағз мебинанд и ваёи принтои тигршона бинен хо чихо бисёрай чанд тагили тиграй диден ҳамаи ҳамино 140 сомон як либосш марҳамат беҳтаринҳо барои шумо ира бинен қисми поёнам паплинако ҳамаш хушрӯй инаи замин сафедакора бинен охи аҷоибо тайгилше бо паплинаши я муқом хушрӯвай духтаро мана 140 сомон инаи сиёҳош ба махбул шид мада нигоҳ кунед киртада хушрӯ меброя 140 сомон иям ишам инаи ёшам нигоҳ кунед 140 сомони гилча майда гили калон инихе горошка мепурсанд горох ана баъд ҳоҷиёна мепурсанд духтаро ами ҳоҷиёнаҳо ҳама ҷода қиматай лекин нуқтаи савдода 140 сомон шидагиай диден ай горошок чанд та моделай чанд фасонай ина нигоҳ кунед гилча майдора бинен чихе хушрӯ 140 сомоне духтаро ҳатман биёен ина нигоҳ кунед чихе бисёра иҷада интихоб инаи гило ҳаст инаи гило ҳастай рулоношкати ҳамаи ҳамино барои шумо 140 сомони гилакам хушрӯай барои занҳо ма ҳозир бисёр барои модаро байкадестам шумо да пешниҳод кардаистам бадена маладёшкоҳо ҳастай и бойқа мулоим хушрӯ материалош ина аз и маладёшкоҳо нигоҳ кунед инами расветкоҳо ҳастай кирта мекунен я намуд сабукай духтарако ки аҷоибот ина ира бинен ҳам мулоим ҳам сабук ҳамёра ҳам кӯдак да мешава кирта кунен ҳам мисол духтаракои калонда ҷавонода мешава мана 140 сомон и тарафа нигоҳ кунед иснам ҳамхел ҳамаш 140 сомонӣ мана марҳамат хоҳишмандо омада аз анами бозори корвон бо нархи беҳтарин шумо инам паплини туркия харидорӣ кунед як либосаш 140 сомонӣ ана баъд духтаракои азиз иҷада якчанд намуд байкадир ҳастай ино духтарако ваян сангчадорош 280 сомон ино 400 сомон буданд ҳозир бошад сангчадорош 280 сомон шидагиай бесангош 200 сомон ина кадомиша ки мегирен бесангош 200 сомон сангчадорош 280 сомон ина қисми болорам бинед чандта гили фасонай ина миёям ҳамхе ҳами гилдоро ҳамаш 200 сомон бенигинаш 280 сомон нигиндорош ина қисми пеша бинен бо иҷадам ҳамхел ино ҳамаш 140 сомонаян хулас бозори корвон тарафи тилобозор байни 8-ум 9-ум дарвоза нолливой рият нами нолливой қатор ки омадед анами нуқтаи савдора мебинен духтаро ки иққадар паплини хушрӯра арзон кардагиян доставка хоҳен ина рақамошон ҳаст бо хичона нависен маълумоти бештара аз хичон пайдо кунен инаям евростилай гилаш нигоҳ кунен хушрӯи паплинакаш инаишам хушрӯи духтаро марҳамат ина дар кор бошатона
بیاین. انا بعد دخترو کسی که بزروکافکا در کار باششه برای خودتون برای مادراتون پس ایجا دام بزروکافکا هم هسته. اینو دست اولا نرخشون ارزون دخترو از 150 سومون تا 250 سومون بزروکافکاشون جیمپیر بزروکافکا چی نموده در کارایتون در ایجا میتونن که پیدا کنن برای مادراتون. مثال برای عروسکا اگر برای قز بردن مثال جیمپیر بزروکافکا در کار باشه نبیاین ایجا دا واریانت بسیاره منه نمی بزروکافکاشون خشرو دخترو. همین نمودش چند سمه؟ 170. این مدلش 170 سومونه. چی طوره گفتم از 140 سوم از 150 سومون تا 250 سومونه بزروکافکا دارن. از جیمپیراتو نای چند سمه تا چند سمه؟ 200 سومون جیمپیر سر میشه تا 400 سومونه.